агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 26 сентябри соли 2022 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва дар пайи таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супурдани парвандаи раъно назирова раиси анҷумани занҳои соҳибкори вилояти хатлон хабар дод. раъно назирова бар асоси қисми 4 моддаи 247 банди б кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург мушаххасан ба тасарруфи маблағҳои бузург аз занони соҳибкор айбдор мешавад. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт назарова раъно маҷидовна дар вазифаи раиси ассотсиатсияи занҳои соҳибкори хатлон кор карда дар давраи фаъолияти корияш бо мақсади ба даст овардани маблағи муфт ба боварии занҳои соҳибкор даромада барои қабул намудан ба узвияти ассотсиатсияи мазкур аз онҳо дар 200 олат маблағи умумии 78435 сомониро гирифта ваъда додааст ки маблағҳои гирифтаашро дар сурати соҳиби соҳибкорон нигоҳ дошта дар баробари ин аз ҳисоби фонди хориҷӣ ба онҳо маблағи грантии бебозгашт ҷудо карда медиҳад. бо ҳамин тарзу усул раъно маҷидовна маблағи борои фиреб ва сӯистифодаи боварӣ ба даст овардаашро тасарруф намуда ба занони соҳибкор зарари махсусан калони моддӣ расонидааст. тафсилоти дигари парванда оварда нашудааст. худи назарова барои шарҳи иттиҳомоти ба зиддаш эълон шуда дастрас нест. ба раъно маҷидова бар асоси қисми 4 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё маҳрум сохтани асозодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол таҳдид мекунад.